Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азизи ман, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорам барои реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем, ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. Хоб дӯстони азизи ман, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавси цирк. Ана цирк, хонаи фурӯшӣ, ана ҳамин биноҳои зебо аст дӯстон. Ана ҳамин бинои якумаш дар 5-ум ошёна, доми 16 ошёна. Ана тризое ки дидесем дӯстон, ана ҳамин 4 тризаи поёнаш сафеда, поёнаш. Ана ҳамин тризао аст дӯстон. То охири видеоро тамошо кунен, маълумоти дарини хонара гап мезанем, нишон медем дӯстон. Нарх навора мемонем, дар номерҳои соҳибмулк занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. ноҳияи Фирдавси цирк, хона 5-ум ошёна, 16 этажка дом. Хоб дӯстон, ана ба 5-ум ошёна баромадем. Роста ки хонаи фурӯшӣ мере мебинем, калидор, лифти легковой ва грузовой. Аз лифт баромадем, тарафи дасти чап, ана ҳамин ростаки хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Гуфтем дӯстон, квадраташ 55/7 квадрат, ростаки як холи калон мешавад. ремонтуяш ҳамаш кардагиам дӯстон, баъзе ҳами включателу чизош мондагиан, ёра ҳамаша карда медиҳанд. Полаш ламинат, ростаки медароем. Як хонаи калон, трубои отопление ҳаст дӯстон. Сари роҳ ба навод мегирем. Сир дӯстон. дуюмги хона дар бараш. инҷо акошкаи трезаи кухни мешавад дӯстон. ҷои кондитсионер, ҳар ду трезааш аз бари цирк нишон додем дӯстон, аз ҳамон тараф нишон медиҳад трезааш. хоб дар ин ҷо ҳоҷатхона ва кухня дӯстон. ростаки кухня дӯстон. акошкаи трезаи ки дидем тарафи хона.
тарафи дасти чап ҳоҷатхона дӯстон, термос, полни кафе, раковина, ванна. خب دوستان همش رو بناور گرفتیم. دو درخونه گفتیم در اینجا، کухня و санузел якта. یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی سیرک دوم 16 آشیانه. خانه در 5 آشیانه قرار دارد، 55 از 7 کوادرات، دو درخونه. خرید و فروش шартномавӣ аст дӯстон. нархи хона 530,000 сомон бо муомила дорад. номерҳо барои тамос 804 08 00 00. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон. як номер дигар 525 96 93. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти парара соҳибмулк медиҳад. хуб нашуд реклама дар номерҳои поёмда муроҷиат мекунем. обуна шуданро фаромӯш намекунед. раҳмати калон барои диққат.